бародарон ва хоҳарон, дар канали мо обуна шуда моро бо лайк дастгирӣ намоед. қисса аз саргузашти ҳазрати сулаймон. ҳазрати сулаймон аз назди як хонае мегузаштанд. диданд ки он хона месӯхт ва ҳама кӯшиш доштанд оташро хомӯш кунанд. ба ҳамагон маълум аст ки ҳазрати сулаймон забони ҳашаротҳо ҳайвонҳоро медонистанд ва ногаҳон як мурчаеро диданд ки дар пӯшаш як қатра об ба тарафи хона мебурд. ва мурча гуфт: ин обро чӣ кор мекунӣ? мурча гуфт: сӯхторо хомӯша кунам. ҳазрати сулаймон гуфт: бо ҳамин як қатра об? мурча гуфт: ман ин обро ба он ҷо мебарам, то ки худованд дар рӯзи қиёмат маро напурсад ки чаро аз назди он хона мегузаштӣ, он хона месӯхт, кӯмак накардӣ. дӯстон, кӯмак карданро дариғ надоред. чӣ чизе бошад ва барои касе бошад, иншааллоҳ подошашро хоҳед гирифт. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон дӯстонам.